салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедвор ҳастам ки тансиҳату хонавобод ҳастед дар куҷое ки бошед. Тамошобинони азиз, бинед як рӯзи боронӣ. Айни замон ма дар корвон ҳастам. ози якчанд амин наворои ваъдагира пешниҳоди шумо мегардонам. инай маскора бинед чихе кӯдакона маскои хушрӯ бромадай 2 сум 3 сум нархошон. баъд одноразовиё ҳастай 1 суми. иҷа дӯстони азиз бинед палто 1400 1500 сомон нархошон. И вай омадама корвон тарафи анамин бозори навшакшодаги анаму зданияи нав ҷои 7 дарвозада буд ҳамуҷаяй ина бинед оптма метиан оптмошон арзонай донада 1400 1500 амхе мефурӯшанд. бо касое ки дар тоҷикистон ҳастед метавонед омада бо аз наздик дида нарху наво карда баъдан харидорӣ намоед. касое ки мехоҳанд марҳамат ма рақамҳои телефон ма мемонам рақамҳои ватсапа шумо нависед. иҷа бинед ҳар хелаш ҳастай. баъдан ин стрижанаи лама баринана ино ҳастанд. ино нархошон дӯстони азиз 2500 сомон 2400 сомон 2700 сомон ҳам хелеай нархош. иҷа хеле зиёда интихобуш. баъд размерое ки балшимеркаян ҳамин 100 сум 200 сум қиматтаракай мисол размерои 60-64 боша агар ва ё ами 100-200 сум аз ин нархҳо фарқ мекунад нархошон. ина марҳамат агар хоҳед вайш ҳастай мехи кӯтоҳуш аст мехи дарозуш ҳастай кадом намуде ки мехоҳед ҳаст. ана ин моделое ки остиношда мехай иш нав бромада ино 100 суми аз ибдагиёда қиматтаракан. ана болода бо намехе намудош ҳастай. хулоса палтоно аз анами 1500 1400 ана ин намудо 1300 анд. бинед хеле зиёда ялакай чанд сол шид ами палтоно ҳастай. сифатошон хубанд сафед намешаванд баъзеҳош анами тозаош сафед намешаванд. на 1300 сомонӣ буда иҷада. касе агар барои савдо мехоҳа харидорӣ кунад метавона омада бо аз амиҷа нарху наво карда бо нархи арзонтар барои фурӯш вай кунад гирад. ана ин намудо дар берун бо хушрӯтар гуфтум нишон тиҳам шумода фасонои палтоора дарозишона бинед шубо хушрӯай дарозишон. ана иам мехуш дарозай нисбат ба она дигарош. хеле зиёда интихобуш ҳар намуд фасонои нав доранд. озима бояд барои шумо пухавикораву анами курткаҳои сабукака нишон тиҳам нархошона гап занам. дӯстони азиз бисёриё нависта буданд ки ҳамихе чизора ба навор гиред марҳамат тамошо кунед. ана бинед аз анамино чанд рангшай и сол бромадай и дар русиям ҳаст ҳамин фасоно. ана чанд намуду мехдоруш ҳастай баъд бантикдор ҳастай 300 сомонӣ будиян. ё агар шумо оптум гиред бо арзонтар мекунанд мисол 10 сум 20 сум бо арзон мекунанд сари ами вайш сари ҳар як донаш. ин тарафда бо ҳаст палто ана 350 сум палтои ғафси хушрӯ драп. ана бо курткаҳо ҳастай. курткаҳо нархошон ҳар хелаяй 250 300 400 ами хелай нархошон. баъд курткаҳои дароз ҳастай. туркиё аз анамин 700 сомон болояй нархошон ва ё ба навор гирифтагӣ нестам. барои занҳои калон анаму туркиё ҳаст. мисол барои занҳои ҳам калонсол ҳам размерои калон ҳаст аз 700 сомон боло. ана вай куртко ҷадамхе палто ҳастай 500 сомониву 550 сомонӣ дӯстони азиз. вайш капюшондоруш 550 сомон ай бе капюшонуш 500 сомон бо арзон мешава. ана бинедиш капюшон дорай ғафсаки хушрӯ размерошон то размери 52 ҳаст. истеҳсоли бишкек ин намудош. ав палтое ки дар саршавии видео ба навор гирифта будам ва ё ҳамаш туркӣ будан якум сортош. ана иҷада ана мехдор палтора бинед
инам бисёр хушрӯвай фасонуш. И куртко аму 300-380 ам хеле ай. Анаи палтои миқдор боша 300 сомон нархаш. Анаи курткара навма пешниҳод карда будам, бо аз наздик бинед. Бисёр стили хушрӯ, фасони аҷоибот, чӣ хеле ки мегӯянд. Марҳамат. баъд анавай палторо бинед, розовию сери дора, то размери 46 астай, 280 сомон сериву анавай вай розови. Ана ин намуд куртко астай бальшмеркош 350-400 сом анавай сирх. бо иҷода пухавикои ҳархела астай. Пухавико аз 250 сомон болояй нархошон. ози бо дар оянда ман мебинам агар арзоноям боша, курткои мисол 150 сум, 180 сумаям боша, ба навор мегирам дӯстони азиз. вале айни замон анами курткоҳо ҳастай. иҷода хостам ана инамун дора нишонтиюм беҳад хушрӯван. касое ки дӯст медоранд ки нигиндор бошаду анамихе фасонои стилои туркӣ боша, анамино фасони туркишам астай. иш бори бишкекай ба фикрам туркиёш қиматан 800 сум 700 сум нархошон ба фикрам амин намудора. и вайш боша, бишкекш боша, ҳамин фасоно и дарозиш то зонуай қариб 350 сомонай бишкек. ина бинед, аз ону болотарай дарозиш. размерашон то размери 50ай. материалш беҳад хушрӯвай, ҳичи намешава. баъд хостам ба шумо дӯстони азиз анамин намуд ваёи 150 сомонара нишон тиям. безрукавкои намихел чира бинед миқдора. и аз ҳама сифати арзонош 150 сум. порсол арзонтар буд, ҳозир қиматтар шудагаи ҳама чи. агар бо барои оптум гиред, бо арзонтар меша. и нархи донаша 150 сум. ина марҳамат, ҳамаи рангош ҳаст. ваёшон размерашон то размери 46ай. иҷода анами куртои туркиро хостум пешниҳодтон кунам. куртои туркӣ дӯстони азиз хеле вайш бисёра интихобуш. ина мисол ино баъд ваёшон тозаянд, материалошон сангчош. ина 400 сомонӣ. аз ҳамино ламиражои мисол ҳастай бори узбекистон, бори бишкек ҳам хеле ламиражо, куртоям хе платяр ваёшон нархошон аз 150 сум, аз 130 сум, 140 сум сар мешава ба то 200 сомон, 250 сумай. ая туркиё боша, набинед чихе интихобуш бисёрай. 350-400 ам хелай туркиёра ламиражош. рости ҳар яктиша напурсидам нархоша. иҷода хеле зиёд буд. барои авай ма тақрибан шумода гап задам. агар касе хоҳа баъд бо метавона ки чӣ кна заказ кна. ма бо рафта мепурсам, агар харидор бошед аниқ мекунам, баъд харида ба шумо равон мекунам. ана бинед размери 46 анамихе фирма. иҷода анаи куртои ғавсак аста. иноям ами хелан нархошон 400-450 дӯстони азиз. туркии тоза. ози бо ма шумода халатоша нишон метиҳам. халатошам беҳад хушрӯванд. ана касое ки дӯст медоранд ҳар намуд нигину бисар гипюранам хеле куртоҳо ҳаст. и рангошай бинед. куртои ғавси зимистонаян ино. ана ино халатам бинед чихе хушрӯванд халатош. 500 сомон, 450 сомонам хеле ай нархош. бо ма аниқ мекунам, агар шумо харидор бошед дӯстони азиз, ина бо ма аниқ мекунам. тамошобинони азиз, баъд аз видеои бозор хостум камака лаҳзаи ба боғча равимона нишон тиҳам. ози саҳар барвақтай дигар рӯзай мо садик рафтестем духтаром кати. азбаски як вақт ма влог ба навор мегирифтам ва бисёре аз подписчикони мо духтаракои мара медидан. анавай одамо мисол анамун холаҳошон пурсон шуда буданд. барои ҳаваё имрӯз ма духтаракома нишон додам. гуфтам як бор хай бинед касое ки пурсон шуда будед. марҳамат, бинед калон шидиян, садик рафтестиян ҳар сеш. вале дасти вайда сабрияда боша. ҳама сумкои осия
китобу дафтарои Осия дасти Сабрия дайна бинед. Сабрия дарс тайёр мекунад аз Танюсия.